ассалому алайкум бинагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Кароматулло Сатторов. тавре иттилоъ дода будем, рӯзи гузашта раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯро ва ҷаласаи 57-уми пленарии Ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия сафар карданд. шарҳи натиҷаҳои рӯзи аввали ин сафар дар гузориши ҳамкасбони мо. 21 ноябр раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯро ва ҷаласаи 57-уми пленарии Ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Федератсияи Россия сафар намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Пулковаи шаҳри Санкт-Петербург меҳмони олиқадр раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони расмии Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия ва шаҳри Санкт-Петербург, сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва дигар шахсони расмӣ самимона пазироӣ намуданд. худи ҳамон рӯз дар шаҳри Санкт-Петербург ҷаласаи навбатии шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар ҷаласаи мазкур раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. ҷаласа бо суханони ифтитоҳии раиси Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко оғоз гардида, нахуст рӯзномаи ҷаласаи шӯро тасдиқ карда шуд. тибқи рӯзнома Шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил як қатор масъалаҳоро дар хусуси фаъолияти Шӯрои Ассамблеяи байнипарламентӣ ва мақомоти кории он, муроҷиати Шӯрои Ассамблеяи байнипарламентӣ ба муносибати 80-солагии ғалаба, инчунин дигар масоили ҷориро мавриди баррасӣ қарор дода, қарорҳои дахлдор қабул намуданд. дар ҳошияи ҳамоиши Ассамблеяи байнипарламентии кишварҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербурги Россия, раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон Мавлен Ашимбаев мулоқот намуданд. земни суҳбат ҷонибҳо ҳолати имрӯза ва дурнамои муносибатҳо, инчунин ҳамкории байнипарламентии ду кишварро баррасӣ намуданд. бо қаноатманд таъкид гардид ки робитаҳои дӯстона ва эътимодбахши дуҷониба бо Ҷумҳурии Қазоқистон дар афзалияти сиёсии хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. дар ин зимн рушди бемайлони ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва афзоиши нишондиҳандаҳои гардиши мол байни давлатҳо натиҷаи неки ҳамгироӣ арзёбӣ карда шуд. ҳамчунин дар вохӯрӣ оид ба масъалаҳои муҳими ҷомеа андешаронӣ карда шуд. имрӯз ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербурги Россия, раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. зимни суҳбат ҷонибҳо аз рушди ҳамкории сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва байнипарламентии Тоҷикистон ва Россия изҳори қаноатмандӣ намуда, истифодаи имконоти ҷойдошта ба хотири таҳкими робитаҳои дуҷонибаву бисёрҷонибаро зарур шумориданд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин оид ба масъалаҳои байналмилалию минтақавии мубодилаи афкор намуданд. имрӯз раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Санкт-Петербург дар ҷаласаи 57-уми пленарии Ассамблеяи байнипарламентии кишварҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд.
дар ҷаласа ҳамчунин раисони парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон ва Ӯзбекистон иштирок намуданд. Земни суханронӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахуст ба ҷониби Россия барои пазироии самимӣ ва анҷоми раёсати бобарори ин ҷониб дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил изҳори сипос намуданд. Сипас тибқи рӯзномаи ҷаласаи пленарии муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи нақши Институти мушоҳидаи байналмилалии интихобот дар рушди демократия ва ҳифзи соҳибихтиёрии давлатии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил андешаронӣ намуданд. Зикр карда шуд, ки мушоҳидаи байналмилалии равандҳои интихобот ва райпурсӣ аз муҳимтарин унсурҳои ҳамкории сиёсиву ҳуқуқии байни кишварҳо ба ҳисоб рафта, нақши он дар такмили танзими ҳуқуқӣ ва заминаи қонунгузории миллии омодагӣ ва гузаронидани интихоботҳо назаррас аст. Дар идомаи кори ҷаласаи 57-уми пленарии Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба масъалаҳои дигари рӯзнома мубодилаи афкор сурат гирифта, қарорҳои дахлдор қабул шуд. имрӯз дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон форуми байналмилалии сармоягузории дурнамои рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар кори он намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарону намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва дигар шарикони рушд, роҳбарону намояндагони вазарату идораҳои дахлдори кишвар ва доираи васеи соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ иштирок намуданд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон форуми байналмилалии сармоягузорӣ таҳти унвони дурнамои рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар кори он намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳои дахлдор, сармоягузорону соҳибкорони ватанию хориҷӣ, инчунин шарикони рушд иштирок намуданд. вазорати рушди иқтисод ва савдо ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти ташкил ва идоракунии минтақаҳои озоди иқтисодӣ мунтазам чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва миллиро ҷиҳати муаррифии имкониятҳои васеи сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ баргузор менамояд ва ҳамзамон мо чунин як форумҳои байналмилалиро боз дар соли оянда низ дар назар дорем. дар доираи форуми мазкур нахуст ба иштирокчиён намунаи маҳсулоти истеҳсолгардидаи корхонаҳои саноатӣ, мол ва хизматрасонии минтақаҳои озоди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ гардид. дар минтақаҳои озоди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр шароитҳои хуб барои сармоягузорӣ пешниҳод карда мешавад. аз ҷумла имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешбинӣ шудааст, ки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи минтақаҳои озоди иқтисодӣ қайд карда шудаанд. ҳаҷми сармоягузорӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз оғози фаъолият зиёда аз 2.5 миллиард сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар ҳамин давра зиёда аз 400 миллион сомонӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот бароҳ монда шудааст. дар 10 моҳи соли 2024 дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ 16 субъект ба қайд гирифта шудааст. намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон якҷоя бо сармоягузорону соҳибкорони ватанию хориҷӣ аз намоиши маҳсулоти саноатӣ ва имкониятҳои истеҳсолии минтақаҳои озоди иқтисодии Кӯлоб, Панҷ, Данғара, Ишқошим ва Суғ дидан намуда, тақвияти ҳамкориҳоро дар самтҳои гуногун аз ҷумла бунёди корхонаҳои муштарак, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ то ҳадди ниҳоӣ, дар маҷмӯъ истифодаи имкониятҳои мавҷударо дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд муҳим арзёбӣ карданд. маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Панҷ тамоми роҳу воситаро истифода бурда истодааст, ки ба ҳудуди минтақа ҳам сармояи хориҷӣ ва ҳам сармояи ватаниро ҷалб намояд. аз ҷумла дар 6 моҳаи дуюми соли ҷорӣ мо тавонистем, ки бо 6 соҳибкори ҷумҳурии халқии Хитой гуфтушунид барем ва онҳо аллакай субъекти минтақаи озоди иқтисодӣ шуданд, ки тасмим гирифтанд дар ҳудуди минтақа якчанд корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд намоянд. мо албатта кӯшиш мекунем, ки
бештар он соҳибкорон ҷалб намоем ки ба истеҳсоли маҳсулотҳои воридшаванда, ба коркарди маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ машғул бошанд. чунин форумҳо барои ҷалби бештари сармоягузорон ба иқтисодиёти кишвар, барои фаъолият намудан дар ҳудудҳои минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар ки 5 та мебошанд, албатта хеле зарур аст. мақсади баргузории форум муаррифии имкониятҳои сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ, фароҳам овардани майдони муколамаи созанда ва мубодилаи афкору таҷриба бо мақомотҳои давлатӣ, сармоягузорони ватаниву хориҷӣ, коршиносони байналмилаливу миллии соҳавӣ ва шарикони рушд, ҷалби шарикони нави рушд дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, ҷалби сармоя ва технологияи муосир, роҳандозии тиҷоратии электронӣ ва принсипҳои иқтисоди сабз дар фаъолияти субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ арзёбӣ гардид. дар ҳафти баргузории форум ҳамзамон ҷаласаи пленарӣ баргузор гардид ки дар кори он аз ҷониби роҳбарони минтақаҳои озоди иқтисодӣ, намояндагони шарикони рушди кишвар ва соҳибкорони муваффақ масъалаҳо вобаста ба имкониятҳои сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ, дурнамои табдили рақамии минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, рақамикунонии субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ тавассути хизматрасониҳои давлатӣ, муаррифии каталоги маҳсулоти истеҳсолшавандаи минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва роҳандозии стартапҳо ва тиҷорати электронӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5 минтақаи озоди иқтисодӣ фаъолият намуда, дар онҳо зиёда аз 100 ширкатҳои ватанию хориҷӣ ҳамчун субъект ба қайд гирифта шуданд. дар фароварди форуми мазкур байни сармоягузорон, соҳибкорони ватанию хориҷӣ ва шарикони рушд ба маблағи наздики $50 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка созишномаи нави ҳамкорӣ баста шуд. дар форуми мазкур зиёда аз 12 ёддошти тафоҳум байни соҳибкорон сармоягузорон баста шудааст. аз ин 3 ёддошти тафоҳум ва 3 шартномаи ҳамкориҳо байни сармоягузороне ки дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар оянда нияти сармоягузорӣ доранд баста шуданд ки зиёда аз $28 миллион $300,000 ташкил мекунанд. дар имрӯз ҳамзамон иштирокдорони форум аз шароити корӣ ва фаъолияти минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб дидан намуданд. таъкид гардид ки ҳоло дар минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб барои сармоягузорон имкониятҳои васеъ мавҷуд аст ва соҳибкорону шарикони рушд бо истифода аз имтиёзу собиқаҳои мавҷуда метавонанд тавассути таъсиси корхонаҳои нав ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазирро афзоиш дода, дар рушди соҳаҳои афзалиятнок саҳми назар рас гузоранд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақоми Олии қонунбарори мамлакат ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. Раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода иброз дошт ки парчам ба сифати яке аз рамзҳои асосии давлатдорӣ, таҷассумгари асосҳои таърихиву мероси арзишманди миллӣ, ифодакунандаи мақсаду маром ва орзуву ормони халқи кӯҳанбунёдамон ба ҳисоб рафта, рангу аломатҳои он ифодагари воқеияти роҳи таърихии халқи мо мебошад. таъкид гардид ки парчами давлатӣ барои ҳар халқу миллат, аз ҷумла барои мо тоҷикон муқаддас аст. эҳтиром ва арҷ гузоштан ба рамзҳои муқаддаси миллӣ, аз ҷумла арҷ гузоштан ба парчами давлатӣ таҷассуми арзишҳои дирӯзу имрӯз ва фардои миллат аст. арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ, конститутсия, нишон, парчам ва суруди миллӣ бояд дар байни мардум ва пеш аз ҳама наврасону ҷавонон ҳамчун рамзи нангу номус ва шарафи миллӣ вусъат пайдо намояд. тазаккур дода шуд ки таърихи ба даст овардани парчами миллӣ дар радифи конститутсия, суруди миллӣ ва нишони давлатӣ ба кору пайкори пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайванд мебошад. воқеан ҳам парчами давлатӣ дар замони соҳибистиқлолӣ тавонист ки ваҳдату ягонагӣ, ҳисси баланди миллӣ, инсондӯстиву фарҳангсолорӣ ва саъю талоши созандаи мардумро таҷассум намояд ва ормону орзуҳои дерина моро дубора зинда гардонад. зикр рафт дар чорабинӣ.
шуруъ аз 24 ноябри соли 2009 дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи парчами давлатӣ қайд карда мешавад. Ин сана ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. Парчам таҷассуми мубориза барои озодӣ ва истиқлол, бахту иқболи сафед, ояндаи дурахшон ва саъю кӯшиши ҳамвораи ҷиҳати сарсабзию хуррамии мамлакат мебошад. дар ҳамаи сохторҳои судӣ ва ҳуқуқи мамлакат вобаста ба таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоишҳо доир гардиданд. шарҳи ҳамкорони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. чорабинии бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар суди олиро раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон шермуҳаммад шоҳиён ифтитоҳ карда қайд намуд ки парчами давлатӣ рамзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон буда ифодагари кишвари соҳибихтиёр нишони давлату давлатдорӣ мебошад. зикр шуд ки тибқи муқаррароти моддаи 3 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон парчам дар баробари нишон ва суруди миллӣ аз рамзҳои давлатӣ маҳсуб меёбад. давлатсозӣ ва давлатдории миллати куҳанбунёди тоҷик таърих ва суннати қадима дорад. аҷдодони мо ҳанӯз аз замони қадим соҳиби парчам буданд ва хушбахтона имрӯз бо шарофати истиқлолияти давлатии миллати тоҷик соҳиби парчами миллӣ, яъне таҷассумгари гузаштаи шоён ва ояндаи дурахшон гардид. зикр шуд ки парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи соҳибистиқлолии ватан ва дӯстиву баробарии ҳар як сокини мамлакати мо буда шаҳрвандонро ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талош ба хотири ҳаёти арзанда, рушду нумӯи ҳаматарафа ва соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ сафарбар менамояд. воқеан парчами давлати соҳибистиқлоли мо инъикоскунандаи таъриху фарҳанг ва расму оинҳои деринаи давлатдории миллиамон, баёнгари мақсаду мароми сокинони мамлакат буда дар роҳи бунёди ояндаи дурахшон нерӯву қудрати созандагӣ мебахшад. дар идомаи чорабинии судяҳои суди олӣ дар мавзӯъҳои парчами давлатӣ, рамзи давлатдории миллии тоҷикон, нақши парчам дар баландбардоштани ҳисси миллӣ ва парчами давлатии муаррифгари давлату миллат бо маърузаҳои пурмуҳтаво баромад намуданд. тазаккур дода шуд ки парчами давлатӣ нишони муқаддаси ҳар сокини кишварамон буда рамзи ҳувият, давлатдорӣ ва рамзи ягонагии халқҳои ин сарзамини биҳиштосо ба ҳисоб меравад. парчам ифтихор, нанг ва шарафи ҳар як шаҳрванди тоҷикистон аст, зикр гардид дар чорабинӣ. дар суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон маҷлиси тантанавӣ доир гардид. маҷлисро раиси суди конститутсионӣ ашурзода абдулҳафиз ифтитоҳ намуда қайд кард ки 24 ноябр дар саросари кишвари мо рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон парчами давлатиро дар баробари нишон ва суруди миллӣ яке аз рамзҳои давлатии тоҷикистон эътироф кардааст ва он чун рукни асосии муқаддасоти миллӣ таҳти ҳимояи қонун қарор дорад. парчами давлатӣ симои миллии давлатро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамояд. баромадкунандагон қайд карданд ки парчам ба сифати рамзи давлату миллат аз рӯзгорони қадим мавҷуд буд ва аз ҳастии давлату миллат гувоҳӣ медод. дар таърихи халқи тоҷик афрохтани парчам ҳамчун рамзи барҳам задани пояи ҷабру бедодӣ, натиҷаи талошу мубориза баҳри ба даст овардани озодиву истиқлол ва нишонаи қудрату тавоноӣ баҳогузорӣ мешавад. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ карда шуд. ба ҳамин хотир минбаъд ҳамасола дар кишвар 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил карда мешавад. зикр карда шуд ки имрӯз парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун рамзи соҳибистиқлолӣ дар тоҷикистон ва дигар кишварҳои олам парафшонӣ мекунад ва ба оламиён аз мавҷудияти давлати соҳибистиқлол бо номи Тоҷикистон хабар медиҳад. парчам рамзи ҳастии миллат ва давлати тоҷикистон. таҳти чунин унвон дар суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар чорабинии раиси суди олии иқтисодӣ бо суханони таврикотӣ баромад намуда иброз дошт ки қабул гардидани парчами давлатӣ дар давраи бисёр ҳассосу мураккаби таърихӣ барои миллати тоҷик ҷиҳати бунёди пояҳои давлати соҳибистиқлол аҳамияти калидӣ дошта, аз нахустин кӯшишҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи сарҷамии миллат
миллат ва рафъи хатари парокандагии он ба ҳисоб меравад. зикр рафт ки парчами давлатӣ ба сифати яке аз рамзҳои асосии давлатдорӣ дар баробари таҷассумгари асосҳои таърихиву фарҳангии мероси миллӣ будан, баёнгари соҳибистиқлолӣ, таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва иттиҳоду сарҷамъии мардуми тоҷик буда, қабули он дар зиндагиву тафаккури халқи мо ҳамчун арзиши маънавии ҷомеа, рӯҳияи нави ваҳдати комили миллиро ба вуҷуд овард ва халқи тоҷик ба асолати таърихӣ ва таъсири маънавии парчами давлатӣ ҳамчун як зуҳуроти бисёр муҳиму арзишманд, эътиқоду ихлос ва эътимоди қавӣ пайдо намуд. зимни баромади худ иштирокчиён қайд намуданд ки моро дарки моҳияти мақому манзалати суннати парчамбардорӣ, эҳтирому аршгузорӣ ба парчами миллӣ, гиромидошти шоиставу арзанда ба ин муқаддасот ки дар партави он метавон роҳи дурахшони миллиро дид, водор месозад ки ҷиҳати оромию ободӣ ва рушду инкишофи минбаъдаи тоҷикистони азизамон бештар талош намоем. дар идома дигар иштирокчиён низ доир ба мақому манзалати парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо баромадҳои пурмуҳтаво ибрози андеша намуданд. дар тамоми давру замон парчам нишони мустақилият ва давлатдории миллӣ маҳсуб меёбад. аз ин рӯ парчами давлатӣ дар қатори нишон ва суруди миллӣ рамзи муқаддас ва асоси давлат, яъне соҳибистиқлолии миллат аст. парчами Тоҷикистон ҳамчун рамзи давлатдорӣ аз мавҷудияти кишвари соҳибистиқлол озод дарак медиҳад. ин нуктаро роҳбарияти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар чорабиние ки бахшида ба рӯзи парчами миллӣ баргузор гардид таъкид доштанд. қайд гардид ки бо шарофати соҳибистиқлолӣ моҳи ноябри соли 1992 дар иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар таърихи давлатдории навини тоҷикон ҳамчун анҷумани сарнавиштсоз ва саодатбахши миллат сабт гардидааст дар баробари дигар масъалаҳои муҳим, аз ҷумла роҳҳои расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ. инчунин рамзи нахустин давлати соҳибистиқлоламон парчами давлатӣ қабул карда шуд ва дар шароити навини таърихи миллати тамаддунофару давлатсозӣ мо бори дигар соҳиби парчами давлатӣ гардидем. аз рӯзе ки миллати мо бори дигар соҳиби парчам гардид, дар ҳаёти мамлакату ҷомеаи кишвари мо бисёр дигаргуниҳои бунёдӣ ба амал омаданд ва барои пешрафти ҳамаи соҳаҳои иқтисодиёт, илму маориф ва маънавиёти мардум шароити мусоид фароҳам оварда шуд, таъкид доштанд баромадкунандагон. қайд гардид ки дар парчам бо истифода аз рангҳо ва рамзҳои таърихӣ қудрату тавоноӣ ва шаҳомати фарҳангии ини он кишвар инъикос меёбад ва он ифодакунандаи мантиқҳои хос аст. тасвири рангҳо, тоҷ ва 7 ситорае ки дар парчами давлатӣ мо акс ёфтаанд низ мазмунҳои зиёдро дар худ таҷассум намуда, пеш аз ҳама ҳузури таърихӣ ва имрӯзи давлатдории миллӣ моро баён мекунанд. таъкид шуд ки имрӯз парчами миллӣ мо дар қатори парчами дигар кишварҳо дар созмонҳои баландпояи ҷаҳонӣ ҷойгузин гардидааст ки ин мояи ифтихору рӯҳбаландии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. дар идомаи чорабинӣ баромадкунандагон зикр доштанд ки эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчами давлатӣ маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ ва фарҳангию маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат мебошад. хулоса гардид ки имрӯзҳо тамоми сокинони ҷумҳурии соҳибистиқлол дар зери парчами давлатӣ зиндагӣ ва кору фаъолият мекунанд ки ин шаҳодати иқболи баланди ҳар як тоҷикистонӣ аст. аснои баргузории ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо иштироки роҳбарият ва ҳайати шахсӣ сурат гирифт, роҳбари ин ниҳод Мансурҷон Умаров зикр кард ки парчам таҷассуми мубориза барои озодӣ ва истиқлол, бахту иқболи сафед, ояндаи дурахшон ва саъю кӯшиши ҳамвора баҳри сарсабзиву хуррамии мамлакат мебошад. аз ин рӯ шарафу эътибори он дар дохилу беруни кишвар ҳамчун муқаддасоти бузурги миллӣ ҳимояту пуштибонии давлату давлатдорӣ маҳсуб мешавад. зикр рафт ки парчам рамзи давлату давлатдорӣ буда шаҳрвандонро ба ҳимояи ватан, зиндагии ором, сулҳу осоиштагӣ, рушду нумӯ ва таҳкими пояҳои соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ сафарбар менамояд. таъкид гардид ки парчами давлатии Тоҷикистон бо талошҳои пайваста ва хастанопазири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи таърихӣ ва сарнавиштсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон пазируфта шуда, баъдан 12 майи соли 2007 бо қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 2009 рӯзи парчами давлатӣ эълон шуд ки он ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. дар ҳамоиши идона дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ ба ин муносибат тазаккур дода шуд ки парчам барои ҳар миллат рамзи ватандорӣ, сарбаландӣ, шуҷоату мардонагӣ, ваҳдату ягонагӣ ва ифтихору ғурури миллӣ мебошад. аз ин хотир мардуми шарифи Тоҷикистон онро ҳамчун муҳимтарин рукни давлатдорӣ ва воситаи асосии худшиносӣ пазируфтаанд. парчами давлатӣ баёнгари ҳаққи мавҷудияти миллати соҳибдавлати тоҷик бо тамоми ғановату асолати таърихиву фарҳангӣ ва ҳуқуқи он аст.
ҳар давлати соҳиби истиқлолу озод ба ҷомеаи ҷаҳон аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид маҳз бо парчами худ пазируфта мешавад ва эътироф мегардад. Зикр гардид дар ҳамоишҳои идона ба муносибати таҷлили рӯзи парчами давлатӣ дар мақомоти қудратӣ. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифигари давлати мустақил ва ҳамчун рамзи соҳибдавлатии миллат дар арсаи ҷаҳонӣ шинохта шудааст. эҳтиром гузоштан ба парчам ин нишонаи ҳувияту худшиносӣ, пайравӣ ба ғояҳои ватандорӣ, сарҷамӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад. ин аст ки ҳамасола рӯзи 24 ноябр ҳамчун санаи қабули парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросари ҷумҳурӣ бо ҳисси ифтихор аз ватану ватандорӣ таҷлил карда мешавад. дар вазорати корҳои дохилӣ ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар оғоз парчами давлатӣ ба толор ворид карда шуда иштирокчиёни ҷамомади тантанавии суруди миллиро сароиданд. роҳбарияти вазорат ҷамоматро ифтитоҳ бахшида ҳозиринро ба ин ҷашни миллӣ ки таҷассумгар ва эътирофкунандаи миллату давлати тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ мебошад табрик намуданд. қайд гардид ки эҳтирому гиромидошти парчами давлатӣ ва расидан ба қадри он ин қарзи шаҳрвандии ҳар як соҳиби ватан аст. дар идомаи чорабинӣ намояндаи маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба парчам, рамзи муҳими давлатдории миллӣ, таърихи парчам дар ҷаҳон, раванди парчамдории тоҷикон, қабули рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчам дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон, нақши парчам дар маърифии давлату миллат, парчам ҳамчун рамзи сарбаландии халқ суханронӣ намуд. ҳамзамон дар чорабинӣ устодони академияи вазорати корҳои дохилӣ ибрози андеша намуда қайд намуданд ки ҳар як ранги дар парчам тасвир шуда аломати худро доро буда баёнгари роҳи тайномадаи давлатдорӣ, орзуи ормонҳои халқ аст. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифодадиҳии майдону боғҳои парчам дар саросари кишвар, парахшонии парчами давлатӣ дар бинову иншоотҳо, боло бардоштани парчам дар чорабиниву ҷамоатҳои гуногун ин нишонаи эҳтиром ба парчам мебошад. зикр кардан ба маврид аст ки рӯз то рӯз ташаббусҳои парчамдорӣ ва эҳтирому дӯстдории он тақвият ёфта истодааст ки боиси ифтихор аст, зеро парафшонии ин рамзи давлатӣ баёнгари муттаҳидии сокинони кишвар мебошад. имрӯз дар раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. дар ин ҷамъомад сардори раёсат, ҳайати шахсӣ ва дигар меҳмонон иштирок доштанд. ҷамъомадро сардори раёсат генерал-майёри милитсия Мирзомуродзода Рустам Ҳусни оғоз бахшида, ҳайати шахсӣ ва меҳмононро бахшида ба ин санаи муҳими сиёсӣ парчами давлатӣ самимона табрик намуд. мавсуф оиди таърих ва муҳтавои парчами давлатӣ ибрози андеша намуда афзуд ки парчам яке аз рамзҳои давлатдорӣ ба ҳисоб рафта фарогири муқаддасоти миллӣ мебошад. он нишони қудрат ва ифтихормандии инсон буда нишони фазилати мову шумо тоҷикистониён аст. гиромӣ доштани парчам вазифаи муқаддас ва қарзи шаҳрвандии ҳар яки мост, зеро ҳар як давлатро аз парчамаш мешиносанду таърихи онро меомӯзанд. ҳамзамон баромадкунандагон дар навбати худ қайд карданд ки хушбахтона парчами Тоҷикистон дар мамлакатҳои мутараққии ҷаҳон муаррифӣ гардида бори дигар он симои давлати ҳуқуқбунёду демократии моро собит месозад. инчунин қайд карда шуд ки парчам яке аз рамзҳои давлатӣ ба ҳисоб рафта он моҳияту мазмуни фаъолият ва таъиноти давлат, шаклу сохт ва марому мақсади давлат, инчунин равандҳои асосии сиёсати онро ифода менамояд. дар охири ҷамъомад ба як қатор кормандони фаъол аз ҷониби роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ сипоснома, ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. рӯзи парчами давлатӣ дар хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳувияти баланд аз давлатдории миллӣ таҷлил гардид. дар ин рӯз бо иштироки фаъолона аз ҷониби кормандони хадамоти гумрук маърузаҳои ҷолиб карда шуд. таъкид гардид ки рангҳои ливо ифодагари тамоми таърихи тамаддуни мардум ва ояндаи дурахшон аст ки дар умум мардумро иттиҳод намудааст. бояд гуфт ки парчам яке аз муқаддасоти миллӣ буда ифодагари унсурҳои арзишманди таърихӣ, меросбари арзишҳои фарҳангию ахлоқӣ, маънавию илмӣ ва рукнҳои дигари мавҷудияти тамаддуни бӯстонист. парчами давлати муосири тоҷикон рамзи қудрату тавоноӣ ва ташаббусҳои созанда мебошад. дар ҳамоиши тантанавӣ парафшонии парчам баёнгари ҳувият, рамзи давлатдорӣ,
ягонагии халқи сарзамини рӯбаррушд маънидод карда шуд. зикр гардид ки парчами давлатӣ симои сиёсии кишвари моро дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷассум ва муаррифӣ намуда инъикоскунандаи мақсаду мароми неки мардуми сулҳофар ва ташаббускор аст. имрӯз мардуми сарбаланди тоҷик ин нишони садоқатро баланд бардошта аз дурахши рамзу ҷилои зебои он ифтихор мекунанд. ин рамзи миллӣ ба мазҳари меҳанпарастӣ табдил ёфта мардум ва махсусан наврасону ҷавононро бо ҳуввияти баланд дар атрофи худ муттаҳид менамояд ва ҳисси ватандӯстии ҳар фарди ҷомеаро бештар гардонда умедро ба ояндаи нек эътимоднок месозад. дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати мустақилу соҳибихтиёрро парчами он муаррифӣ менамояд. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ фарҳангию маънавии миллӣ ва давлату давлатдорӣ мебошад. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар агентии назороти маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ бо хондани суруди миллӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ оғоз гардид. сипас бахшида ба ин рӯзи фархунда директори агентӣ суханонӣ намуда қайд карданд ки парчами давлатӣ нишоне аз таърихи кӯҳани халқи тоҷик буда аз рамзҳои муқаддаси тоҷикистони соҳибихтиёр ба шумор меравад. он яке аз ҷузъи муҳими фарҳанги давлатдорӣ ба ҳисоб рафта аз мавҷудияти миллату давлат дарак медиҳад. зикр гардид ки тоҷикистони соҳибистиқлол зери парчами ваҳдату ҳамбастагӣ бунёдкорию созандагӣ дар партави ҳидоятҳо ва ташаббусҳои ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тавонист ҷойгоҳи шоистае дар арсаи минтақавию байналмилалӣ касб намояд. парчами давлатӣ яке аз муқаддасоти асосӣ ва нишони волои соҳибистиқлолии мост ки дар худ таъриху фарҳанги миллатро таҷассум мекунад. рӯзи парчами давлатӣ на танҳо рӯзи ҷашн балки рӯзи худогоҳии миллӣ ва қадршиносии арзишҳои истиқлол аст. дар ҳафти чорабинии мазкур ҳамчунин кормандони ҷавони агентӣ баромад карда парчамро таҷассумгари таърихи кӯҳан рамзи давлатдории миллӣ ва пойдории давлат арзёбӣ намуданд. дар академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. роҳбарияти академия ҳозиринро ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ таҳният гуфта доир ба таърихи пайдоиш ва ташаккули парчами давлатӣ нақш ва мавқеи парчами давлатии тоҷикистони соҳибистиқлол дар муаррифии давлату миллат дар арсаи ҷаҳонӣ изҳори ақида намуданд. иброз гардид ки парчами давлатӣ симои миллии ҳар давлатро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамояд. мардуми сарбаланди тоҷик парчами давлатиро ифодагари ваҳдату ягонагӣ, якпорчагиву бахту саодат, дӯстию рафоқат ва волотарин орзуву омоли худ медонад. он дар тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносиву худогоҳӣ нақши калон дошта ҳар шаҳрванди бонангу номусро ба ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истиқлолияти миллӣ ва ҳифзи дастовардҳои миллӣ ҳидоят менамояд. иброз гардид ки парчами давлатии тоҷикистон рамзи озодӣ, шукуфоӣ, ояндаи дурахшон ва мояи ифтихори ҳар халқи соҳиб давлат буда таҷлили он дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо рӯҳбаландии бузург ҷашн гирифта мешавад. ин нишони эҳтироми мардуми сарбаланди тоҷик ба анъанаҳои неки аҷдодӣ ва таҷассуми мақсаду мароми халқу миллат дар роҳи эъмори давлати демокративу ҳуқуқбунёд ва ягона мебошад. зимни баргузории ҷамоматҳои тантанавӣ ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар вазорати идора ва корхонаву ташкилоти муқими пойтахти кишвар зикр гардид ки парчами давлатӣ нишонаи бақои давлат, ваҳдату ягонагӣ, ҳуввияти миллӣ ва беҳтарин василаи тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳияи ифтихор аз давлатдории миллӣ ва ҳифзи арзишҳои таъриху фарҳанги халқамон ба шумор меравад. ҳамкорони мо аз рафти ин ҷамоматҳои идона гузориш медиҳанд. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ба шумор рафта муаррифгари фарҳангу таърих ва истиқлолияти давлатӣ мебошад. бахшида ба ин санаи фархунда дар вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҷамомади тантанавӣ доир шуд. дар чорабини роҳбарият ва кормандони дастгоҳи марказӣ ва муассисаву идораҳои зертобаи он иштирок намуданд. дар оғоз роҳбарияти вазорат ҳозиринро ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ табрику таҳният гуфта доир ба аҳамияти таҷлили ин санаи фархунда маълумот доданд. зикр шуд ки миллати тоҷик аз замонҳои хеле қадим соҳиби парчам буд ва онро ҳамчун рамзи ҳуввияти миллӣ ва нангу номуси ватандорӣ мешуморад. зимни ироаи маърузаҳо иштирокчиёни ҷамомади ҷашнӣ доир ба аҳамияти парчам ва таърихи парчамдории миллати тоҷик маърузаҳо пешниҳод намуданд.
тавре зикр шуд, рӯзи парчами давлатӣ аз ҷумлаи санаҳои барои миллати тоҷик муқаддас мебошад. Зеро тоҷикон аз ҷумлаи камтарин халқиятҳое мебошанд ки аз қадим дорои ливо буданд. Он рукни муҳими давлатдорӣ дониста шуда муаррифгари фарҳангу таърих ва истиқлолияти давлатӣ дониста мешавад. Ин рамзи муҳими давлатдории Тоҷикистони соҳиби истиқлол 24 ноябри соли 1992 тасдиқ шуда, бо гузашти солҳо қадру манзалати он ҳамчун ҷузъи муҳими арзишҳои миллӣ боло меравад. ҳамин аст ки шурӯъ аз соли 2009 инҷониб дар саросари Тоҷикистон рӯзи парчами давлатӣ бо тантанаи хоса таҷлил мешавад. ҳамчунин иштирокчиёни чорабинии дона доир ба дигар хусусиятҳои парчаму парчамдорӣ дар замони ҷаҳонишавӣ фикру андешаҳояшонро баён доштанд. ба муносибати таҷлил аз рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомад баргузор шуд. қайд гардид ки миллати тоҷик аз аввалин халқиятҳои рӯи олам аст ки соҳиби забон, тамаддун ва рамзҳои миллӣ аз ҷумла парчам мебошад. ин рамзи муқаддасоти давлатдорӣ шаҳрвандонро ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талоши фаровон ба хотири ҳаёти арзанда, рушдунумӯи ҳаматарафа ва соҳибихтиёрию соҳибдавлатӣ сафарбар менамояд. парчам дар баробари нишон ва суруди миллӣ ҳамчун нишонаи соҳибихтиёрии давлат ба шумор рафта, нишони сарфарозиҳои миллат ва далели шӯҳрату иқболи баланд аст. шуҷоату қаҳрамонӣ дар ҷилои парчами худ ва сухангустарии рӯдакиву фирдавсӣ, шераку деваштич, сомониву темурмалик, бақои сарзамин ва ҳифзи номи миллат корномаи бузургеро ба ёдгор мондааст. халқи тоҷик имрӯз зери парчами миллӣ муттаҳид гашта барои бунёди ҷомеаи мутамаддин кӯшиш меварзад. як шиори муттаҳид гаштан зери парчами ягона даст ёфтан ба озодии комил аст ки имрӯз якояки мо ин неъмати бебаҳоро доро мебошем. дар сари дораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ ҷаласаи тантанавӣ баргузор гардид. дар суханронии хеш роҳбарияти сари дора зикр карданд ки парчам ҳамчун рамзи ваҳдату ягонагӣ, ҳамдигарфаҳмиву иттиҳоди халқу миллатҳои сокини ҳар сарзамин ва муборизаи онҳо барои озодӣ шинохта мешавад. дар парчам нишонаҳои муҳиму арзишманди фарҳанги ҳар як халқу миллат, роҳи таърихии тайкардаи он ва дигар аломатҳои ифодакунандаи соҳиби истиқлолии давлат инъикос меёбанд. соли 2009 бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ эълон гардид ва ин рӯзи муборак ҳамасола бо шукӯҳ шаҳомат таҷлил мегардад. парафшонии парчами миллӣ дар баландии 165 метр дар пойтахти азизамо шаҳри Душанбе боиси ифтихори ҳар фарди ватандӯсти мамлакат мебошад. эҳтиром ва арҷгузорӣ ба парчами миллӣ ҳамчун рамзи давлати соҳиби истиқлоли тоҷикон бояд рисолати таърихӣ, қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандии ҳар як фарди ҷомеа бошад, зикр гардид дар чорабинӣ. мардуми шарафманди тоҷик имрӯз зери парчами ваҳдату якдилӣ ба хотири эъмори ҷомеаи мутамаддин устуворона қадам мегузоранд ва бо азму иродаи созандаи худ дар қатори дигар муқаддасоти миллӣ парчами давлатии худро ки ормони ҳар миллати озодихоҳ аст, ҷовидона муқаддас медоранд. дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмиву назариявӣ дар мавзӯи парчам рамзи садоқат, ҳуввияти миллӣ ва шарафи ватандорӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш иброз шуд ки дар фарҳанги давлатдории тоҷикон парчам ва парчамдорӣ таърихи хеле қадим ва рангин дошта, он дар осори хаттӣ, бозёфтҳои бостоншиносӣ, бахусус деворнигораҳои мухталиф, сарчашмаҳои таърихию адабӣ ва достону қиссаҳои мардумӣ инъикос ёфтааст. дар ҳамоиш иштирокчиён, коршиносон, олимону муаррихон дар мавзӯъҳои нақши иҷлосияи 16-ум Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳтими ниҳодҳои сиёсии ҷомеа, парчам, ташаккул ва таҳаввули он дар таърихи давлатдории тоҷикон, моҳияти ҳуқуқии парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз таърихи парчамдории тоҷикон, парчам дар осори бостоншиносӣ ва инъикоси парчам дар китобҳои чопи сангии осорхонаи миллӣ маърузаҳо пешниҳод намуданд. тавре зикр шуд, дар осорхонаи миллӣ гӯшаи алоҳида ба парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. дар ин ҷо нахустин парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16-ум Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ, қабул ва тасдиқ гардидааст, ҳамчун ашёи нодири таърихӣ мавриди ҳифз ва муаррифии шоиста қарор дорад. ҳамчунин дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ нахустин парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ки ба кайҳон бароварда шудааст метавон дид. хотиррасон мешавем ки Шарипов Солиҷон Шокирович соли 2004 парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо худ ба истгоҳи байналмилалии кайҳонӣ бурда буд.
پرچم مذکور مدت 193 روز در کیهان قرار داشت. این پرچم سنه 24 نوامبر سال 2022 از جانب تاجیک پسر کیهانورد شریف افسولی جان با سرخانه ملی اهدا شده است. اکسپونات دیگری این گوشه نخستین پرچم دولتی است که از جانب عالم تاجیک، اقلیم شناس، دکتر علم‌های طب، پروفسور عضو وابسته اکادمی مهندسی تاجیکستان قیوموف عبدالحمید 6 ینوری سال 2009 در قطعه ششم جهان انتارکتیدا رسما برافروخته شده بود. پرچم مذکور سال گذشته با سرخانه ملی اهدا گردید و به طور دائمی در نمایش گذاشته شده است. تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در کودکستان رقمی 113 انیسه شهر دوشنبه نیز هوش و خاطرمان صورت گرفت. باید گفت که حکومت جمهوری تاجیکستان برای عملی گردیدن هدفهای معارف پرورانه خویش هنوز از سالهای اول صاحب استقلالی کشور توجه خاص ظاهر می‌نماید. مخصوصا توجه به مؤسسه‌های تومکتبی در این دوره امکان داد که در سرتاسر کشور ده‌ها باغچه‌های معاصر با تجهیزات ضروری بنیاد و مورد استفاده قرار داده شوند. یکی از چنین کودکستان‌ها باغچه انیسه میباشد که در ناحیه سینای شهر دوشنبه واقع گردیده امروز در تربیت نسل نورس و همه طرفه به کمال رسیدن تربیت گیرندگان نقش عمیق می‌گذارد. ترنم ارزش‌های استقلال و مقدسات ملی با زبان شیرین کودکان از جمله اهمیت پرچمداری تاجیکان و اجرای رقص و سرودهای دلانگیز برای هر بیننده خاطرمان بود. خوشبختی این کودکان نشانه از ثبات کامل سرتاسری و وحدت و یگانگی ملت تاجیک است. در مؤسسه تومکتبی کودکستان انیسه زیاده از 250 نفر کودکان سن و سال تومکتبی به تربیت فرا گرفته شدند. برنامه رنگین آماده ساخته تربیت گیرندگان این باغچه به مناسبت روز پرچم دولتی با 3 زبان تاجیکی، روسی و انگلیسی منظور کرده شد و ذکاوت خردسالان این باغچه افتخار هر بیننده را می‌افزود. واقعاً ثمره استقلال و رشد استوار کسب کردن بخش‌های علاهیده ساحه معارف کشور است که کودکان و نورسان تاجیک در روحیه خودشناسی و خودآگاهی تربیت یافته در ازبرکنی علم‌های زمانوی از خود مهارت و ذکاوت نشان می‌دهند. تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در این مؤسسه تومکتبی با جلوه رنگین و دلنشین صورت گرفت که در خاطر خردسالان کودکستان انیسه نقش خواهد بست. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва гиромидошти ин санаи фархунда бо ташаббуси раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти хатлон дар шаҳри бохтар низ ҳамоиш дойр гардид. ҳамоиш ҷиҳати баландбардоштани ҳуввияти миллии ҷавонону наврасон таҳти унвони парчамат бодо парафшон тоҷикистони азиз баргузор шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар коллеҷи тиббии давлатии шаҳри бохтар ҳамоиши минтақавӣ баргузор гардид. нахуст маърузачиён ба сухан баромада тамоми иштирокчиёнро ба рӯзи парчами миллӣ табрик намуда қайд карданд ки парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рамзи истиқлоли давлатӣ барои мо азизу мӯътабар буда таҷлили ин санаи фархунда дар радифи дигар ҷашнҳои миллию давлатӣ боиси ифтихор ва эътибору шарафмандии мардуми меҳанпарасти тоҷик аст. таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ки бо ибтикори пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон рӯи кор омад яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар тарихи давлатдории навини тоҷикон маҳсуб меёбад. мақсади асосии конференсия ин баланд бардоштани ҳуввияти миллии ҷавонон буд ва дар баробар он бошад муқаддасоти миллиро бояд мо ҷавонон ҳимоят намоем ва ин парчами давлатӣ аст ки ҳар як миллатро аз ин парчам мешиносанд ва эҳтиромаш мегузоранд ва дар баробари он бошад дар ин чорабинӣ мо сарбозон ва қидри варҷиёнам иштирок намуданд ки онҳо парчамбардони ин миллат ва ин сарзамин мебошанд. мақсади асосии ин гуна конференсиё баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, бедор намудани худшиносиву худогоҳӣ ва ифтихор намудани аз ин муқаддасоте ки имрӯз миллати тоҷик дар давони соҳибистиқлолӣ ба даст овардааст ки баъди 1100 сол тоҷикистон соҳиби давлат, соҳиби парчам, нишон ва соҳиби миллии худ гашт ки имрӯз мо бо ифтихор метавонем ки мо соҳиб давлат ҳастем. сараввал аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон ба ҳукумати мамлакат барои дастгириҳои ҳамаҷониба ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълим миннатдории хоси худро мерасонам ва дар қатори ҷавонон ман низ ваъда медиҳам ки бо азму иродаи қавӣ ва нерӯи зеҳниву ҷисмонӣ
بهر آبادی و آسایشتگی و فضای صلح و ثبات وطن عزیزمان کمر همت بسته، بهر سالمی جامعه، بهر تربیت درست نسل نورس کمر همت بندم و وعده میدیم که مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی را با بهای خوب و اعلی ختم کرده در آینده یکی از دکتران تجربه دار گردم و به خلق و وطنم صادقانه و صافدلانه خدمت نمایم. سپس هیئت مهمانان از قسم حربی 07256 کمانداتورای حربی گارنیزونی ولایت ختلون دیدن کرده و یک قطار سربازان و افسران برای خدمت صادقانه و صافدلانه به خلق و ملت خویش سهم گذاشتن در امنیت و آسایشتگی و آرامی و صلح و ثبات با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت ختلون قدردانی گردیدند. امروز با تشبث کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره نقشه چهاربینی‌های مقصدناک خصوصیت ترغیباتی و تشویقاتی داشته در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان مخصوصاً در شهر باختر و ناحیه کوشانیان چهاربینی‌های مقصدناک میان جوانان کسب کار گوناگون مخصوصاً بین دانشجویان، بین خوانندگان صنف‌های بالایی، بین خدمتچیان حربی منتظم برگزار گردیده ایستاده است. هدف و مقصد یگانه برگزاری این چهاربینی‌ها بلند برداشتن تربیت حربی وطن‌دوستی جوانان در نهاد نسل نورس و جوان کشور پیش از همه بلند برداشتن حس خودشناسی و میهن‌پرستی میباشد و باید بگویم که در ماده 43 کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان درج می‌شود که حفظ وطن، حمایت منفعت‌های دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعوی آن وظیفه مقدس هر شهروند است. البته امروز جوانان وطندوست و میهن‌پرست و خودشناس و بنیان ناموس مخصوصا سربازان در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت سربلندانه کرده ایستادند و از جانب مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش میان افسران و سربازان و جوانان سن تا دعوتی سلسله چهاربینی‌های خصوصیت معرفتی و اطلاعاتی داشته برگزار کرده می شود و البته در برابر برگزاری این چهاربینی‌ها ما مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش همزمان اقدام گرفتیم که جوانان سن دعوتی را به قسم‌های حربی تحت عنوان روز درهای باز در میان خدمتچیان حربی برگزار نماییم تا یک بار دیگر خوانندگان صنف‌های بالایی، دانشجویان و جوانان سن تا دعوتی از شرایط خدمتچیان حربی آماده از نزدیک شناس شوند. ادامه همایش در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 ناحیه کوشانیان صورت گرفته در آن هیئت مهمانان دایره وسیع آموزگاران و خوانندگان و گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی برای باز هم هشدار نمودن جوانان و نورسان از هر گونه خطرهای تروریستی و اکستریمیستی اشتراک و سخنرانی نموده ابراز داشتند که امروز یکی از مسائل ناگواری که جامعه جهانی را به تشویش آورده است تروریسم و افراطگرایی میباشد. تروریسم و افراطگرایی یکی از ظهورات نامطلوب زمان معاصر به شمار رفته مبارزه بر ضد آن قرض هر یک انسانی کامل است، زیرا مردم شریف تاجیکستان سالهای زیاد با درک خودشناسی و آگاهی سیاسی زندگی کرده و از پیامد چنین فتنه و گمراهی‌ها خوب آگاه هستند. این چنین قید گردید که ما جوانان و نورسان سیاست خردمندانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را سرمشق کار خود خوانده نگذاریم که وضعیت آرام کشور خللدار گردد و فرزندان بناز پرورده آن تومه هر گونه گروه‌های نامطلوب شوند. امروز در кинотеатри ватани шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ ва софи ватан барои рӯзноманигорон ва корбарони саҳифаҳои иҷтимоӣ шабакаи интернет доир шуд. фестивал озмун дар 4 номинатсия беҳтарин маводи насрӣ, беҳтарин ролики таблиғотӣ, барнома ё филми муаллифии кӯтоҳ, беҳтарин тарғибгари дастовардҳои миллӣ ва беҳтарин тарғибгари мавзеъҳои сайёҳӣ аз моҳи апрел то моҳи ноябр гузаронида шуд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи навбатии барнома. дар маросими ҷанбасти фестивал озмуни ва софи ватан намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар сохторҳои дахлдор иштирок намуда баргузории тадбири мазкурро барои баланд бардоштани ҳисси хештаншиносию ватандӯстӣ дар замири насли ҷавони кишвар ҳуввияти миллӣ ифтихор аз ин сарзамини беиштосо нек маънидод карда барои масъулони ин озмун ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангию сиёсӣ баргузор кардан изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. гуфта шуд ки баргузор намудани чунин озмунҳои ватандӯстона ба мисли
фестивал озмунӣ ва софи ватан ба манфиати аҳолии мамлакат хоса насли наврасу ҷавон мебошад, чунки ин озмунҳо дар дили ҳар сокини мамлакат ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз истиқлоли давлатӣ ва эҳтирому муҳаббат нисбат ба ватанро афзун мегардонанд. тадбири мазкур бори аввал аз ҷониби агентии миллии иттилоотии тоҷикистон ховар ва дигар вазорату идораҳои дахлдор аз моҳи март то моҳи ноябр идома ёфта, барои баҳогузории маводи ба фестивал озмун пешниҳод шуда, ҳайати ҳакамон аз ҳисоби кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони вазорату идораҳои масъул ва сармуҳаррирони маҷаллаву рӯзномаҳои ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуд. мақсади асосии баргузории фестивал озмуни ва софи ватан албатта муаррифӣ дастовард, камёбӣ ва музаффариятҳои даврони соҳиби истиқлолии Тоҷикистон мебошад ва тавре ки медонем дар зарфи бештар аз 33 соли соҳиби истиқлолии Тоҷикистон дар тамоми бахшҳо ба дастоварду камёбиҳои беназир ноил гардид ва роҳандозии ин озмун низ ба ҳамон хотир буд ки дар байни қаламкашон, рӯзноманигорон ва корборони шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне ин ҳама дастоварду камёбиҳоро бори дигар аз нигоҳи худашон, аз диди худашон бояд дар 4 номинатсия гуфтем, яъне дар жанрҳои гуногун пешниҳод кунанд ва албатта фикр мекунам ки камёбиҳо дар тамоми самтҳо имрӯз баръало ба назар мерасад ва бори дигар ҳадафи ин озмун ҳамин аз ин иборат буд ки аз нигоҳи рӯзноманигорон, аз нигоҳи қаламкашон ба мардум муаррифӣ кунанд ки воқеан Тоҷикистон ба чӣ дастовардҳо ноил гардид ва имрӯз тавониста ки воқеан дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як давлати соҳиби истиқлол, ҳамчун як давлати воқеан рушдкунанда муаррифӣ бигардад. бино ба иттилои масъулин, фестивал озмун аз рӯи 4 номинатсия – беҳтарин маводи насрӣ, беҳтарин ролики тарғиботӣ, барнома ё филми муаллифии кӯтоҳ, беҳтарин тарғибгари дастовардҳои миллӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва беҳтарин тарғибгари мавзеъҳои сайёҳӣ дар воситаҳои ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ доир шуд ки муаллифон тавонистанд тамоми зебоии ин сарзамин ва дастовардҳои Тоҷикистонро дар солҳои соҳиби истиқлолӣ инъикос намоянд. طبق نظامنامه در ازمون روزنامه‌نگاران و کاربران صحیفه‌های اجتماعی شبکه اینترنت اشتراک نمودند. همینطور ضمن نتیجه‌گیری از روی 4 نامیناسیا غالبان معین گردیده با دیپلم و مکافات پولی قدردانی گردیدند. خوشحال از آن هستیم که در نخستین فستیوال آزمونی و صافی وطن که از جانب اگنتی ملی اطلاعاتی تاجیکستان خاور دایر گردید غالب جای اول گردیدیم و این واقعا هم باعث افتخار است و هر زیبایی وطن، هر امکانیت‌های سیاحی که در این زمان با دستگیری پیشوای معظم ملت هر گوشه تاجیکستان آباد است، باز هم ما موظف هستیم که در معرفی امکانیت‌های وسیع تاجیکستان عزیز سهمی واقعا هم با سزای خویش را گذاشته باشیم. هدف از برگزاری فستیوال آزمونی و صافی وطن را مسئولین تربیت احساسی وطن دوستی، افتخار از استقلال دولتی، احترام و محبت نسبت به وطن و رسم و آیین‌های مردمی، ترغیب و معرفی دستاوردهای صلح‌های صاحب استقلالی، شناس نمودن سیاحان داخلی و خارجی با طبیعت زیبا منظر مملکت و احیای هنرهای مردمی و ارمغان‌های ملی نیکمانی داد کردند. برنامه فرهنگی انسامبل فلک کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد شعر و سرودهای وطن دوستانه به چاره‌بینی تراوت تازه ضم نمود. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотӣ навид. ҳамин ҷо барномамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари